вақте ки даъваткунӣ ба хизмат сар шава ва шумо метавонед ки патента падават кунед ҳуҷҷатҳои худтона кор накардаистай ҳамун система. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Аввалан ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурс рафтаистай ва имрӯз барои нафарҳое ки хоҳишманд буданд як аксия мекунем. Марҳамат видеоро тамошо кунед ва ҳатман билетотонро бихаред ки ҳар рӯз аксия нест. Ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри 3 ва якта дига электромобил. Имрӯз барои шумо аксия мекунам. Ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро шансае даст натен бидроен билетотона бихарен. Яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо да WhatsAppш чек тароӣ мекунӣ билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷош да меоя. Бидро бахта бисанҷ, билета бихар. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки айни ҳол шаҳрвандо ба комиссарияти ҳарбӣ даъват мешаванд ё ки ба таври фаҳмотар бигирем мегӯянд ки аблава сар шидагиай. Бародарони азизу гиромӣ қадр, ин гап ягон асос надорад ва ҳар чизе ки мақсад аз байни мардум паҳн мешавад беасосай ӯ гапҳоро бо дучанд ва зиёдтар паҳн накунед. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Призофи баҳорӣ аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Агар ки айни ҳол ягон шаҳрванда ба комиссарияти ҳарбӣ даъват карда бошанд, ин маънои ӯро дорад ки номнавис мекунанд, яъне ки шахсиятша муайян мекунанд ва ба қайд мегиранд. Мисол мегирем, даъват мекунанд, муайян мекунанд ки оё ҳамин шаҳрванд бояд ба хизмат даъват шавад ё ин ки не. Ҳамин чизҳоро мақсад ҳаллу фасл мекунанд. Тамом бародарони азиз, айни ҳол ягон каса ба хизмат бурдагӣ нестанд ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбирам сар шидагӣ нестай. Ба ҳамин хотир як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки вақте ки даъваткунӣ ба хизмат сар шавад, офитсиална мақсад информатсияҳо меброяд, худтона мебинед дар ҳар куҷо ё ки махсус мо худмон видео мекунем ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Боз хоб, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем. Як кас нависонда: ассалому алайкум, агар патент моҳи август тамом шавад, кори мо частния чӣ бояд кард? Дар мавзӯи мақсад уведомления гуфтаиста бошем. Агар аз 1 январ ва ҳамин чиз пешниҳод шид ва шурӯъ карда аз 7 январ аллакай қувваи қонунии худша пайдо кардагиай, тамоми муҳоҷирои меҳнатие ки кору фаъолият мекунанд, новобаста аз ӯе ки дар куҷо кор мекунанд ва чӣ хел кор мекунанд, бояд ҳатман патент дошта бошанд ва трудовой договору дошта бошанд. Як кас нависондаи хубтараш: патент накарда пул сарф накунед. Агар трудовой договор карда натонед, билет харида ба ватан равед. Ризқдиҳанда худост, на дар Россия. Дар ватан ҳам кор меёбӣ. Бале бародари азиз, дуруст қайд кардем. Дар иҷарам кор ҳаст ва нафарҳое ки мехоҳанд кор кунанд, мақсад ҷои коршон таъмин мешавад, ҳастай ҷои кор. Ва дар мавзӯе ки патент накунед ва пул сарф накунед, агар нафарҳое ки аллакай ба Россия сафар кардагиянд, мисол ҳамун билет хариданам худаш пул сарф карданай ва шумо метавонед ки патента падават кунед ҳуҷҷатҳои худтона ва баъди гирифтани патент трудовой договор кунед бо корхонаҳое ки шумо кору фаъолият мекунед. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. Ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи: салом бародар, рақами WhatsApp партоин барои проверкаи патент ва регистратсия. Айни ҳол ҳамун системае ки проверка мекунад запретора ва проверкаи патента кор накардаистай ҳамун система. Вақте ки кор даромад, бо ҳатман мо ҳамун рақамҳоро мегем, шумо баъд проверка мекунед. Умедҷон нависондай: ассалому алайкум акаҷон, финали конкурс қариб омад ё ин ки не? Камтарак маълумот медодем. Бародарои азизу гиромӣ қадр, рӯзи финала аниқ кардан и аз ҳамаи шумо вобастагӣ дорад. Мақсад шумо чӣ қадаре ки бисёртар дастгирӣ кардем ва билетҳоро харидем, мо ҳамон қадар тезтар финала мемонем, рӯзша аниқ мекунем. Ба ҳамин хотир мо вақте ки аксия мекунем, гуфтанем ки шумо метавонед бидроен билети бисёртар бихаред ва шанси бурд кардани худтона зиёд кунед. Як кас нависондаи: ака, одамое ки пеш патент кардагиянд,
1 сол пеш ҳамон одамҳодам дахл дорад ё ҳамин одамҳои нав гирифтагӣ патентҳода дахл дорад. Тамом ҳар нафаре ки пештар патент гирифтагия ё ҳар нафаре ки нав патент мегирад умуман ба ҳамаи муҳоҷирот тааллуқ дорад, яъне гирифтани трудовой договор. як кас нависондаи трудовой набошад чи яка. вақте ки шумо патент доред ва ҳамин муҳлате ки барои ҳамаи шаҳрвандои хориҷӣ додагиянд 2 моҳ мақсад, ҳамин муҳлат ки ба охир расид, касе ки трудовой договор кардагӣ нестай патентҳошона аннулировать мекунанд. як кас нависондаи ассалому алайкум ака, меган мобилизатсия мешава, ҳамин гап асос дорад ё ин ки не, ва дар Россия то синни чандсоларо ба хизмат даъват мекунанд. дар Федератсияи Русия тибқи тағйиротҳои нав то синни 30 солагӣ ба хизмат даъват карда мешавад ва дар мавзӯи мобилизатсия мешава ё ин ки не ҳичи гуфта шидагӣ нест сайёрӣ. як каси дигар нависонда ба программаи госуслуг чӣ хел равон карданашон мегуфтем. уведомление равон кардан бо тариқи сайти госуслуг мо ягон бор мисол попитка мекунем, агар ки худмон аз уҳдаш буброем, баъдан видео мекунем ба шуморо нишон метиҳем. як кас нависондаи салому алайкум акаи Сорбон, вақте соҳиби 2 фарзандӣ, хати ЗАГС надорӣ, хизмат мебаранд? Не, агар ки ЗАГС ҳам надошта бошен, мақсад ки фарзандо ба номи шумо ҳастанд ва дар ҳолате ки шумо метриска мегирем барои фарзандо, дар ҳамонҷо ҳамон аризае ки менависонем ҳуқуқи падари худтонро муайян мекунем, бигем ҳамин маънои амро дорад ки аллакай фарзандо ба номи шумо ҳастанд ва агар ки 2 фарзанд дошта бошен, аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавем. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. تا نوارهای دیگر خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.